ассалому алайкум ҳамватанон ва ҳаводорони шабакаи садои умед. имрӯзҳо бисёр муроҷиат шуда истодааст аз сабабе ки камтар корам зиёд аст. ба ҳамаи онҳо якояк ҷавоб дода натавониста истодаам ва хостам ки як навор кунам, ҳамаша дар ҳаминҷа бифаҳмонам. бисёри бародарон муроҷиат карда истодаанд ки кай сарҳадҳо ҳуй мешавад, яъне границаҳо. шахсоне ки дар Русия ҳастанд, орзуи ба Тоҷикистон омадан доранд. шахсоне ки дар Тоҷикистон ҳастанд, орзуи ба Русия рафтан доранд ва бисёр гуфта истодаанд ки дар фалон блогер гӯш кардем, фалон числа ҳуй мешавад, фалон числаш ҳуй мешавад. хабари хуш дар бораи граниса, хабари хуш дар бораи ҳавопаймо ва билетҳоро фурӯхта истодаанд. бародарои азиз, ман ба шумо як чиза мегӯям. ман ҳам мисли шумо ҳастам. ман ҳам хабар надорам. ӯ дар дасти ман нестае ки ман худам гирам ҳуйш кунам. ҳамин қадар нависта истодаем дар одноклассник, инстаграм, ватсап. ман бародарон камтар корам зиёд, узри зиёд ки ман ҳамааш бор дар оҷа ҷавоб дода натонистам. айнами видео иншоалло ҳаматон худтон дарк мекунед. барои чӣ номи мавзӯъро ин гуна навистам? барои оне ки мардум дар ҳол ҳамин хел чиза тамошо мекунанд ва хостам ба мардум бирасонам ва бигӯям ки шумо дар ҳар чиз бовар накунед. зуд дар ютуб баромад граниса ҳуй шуд, дар ҳол медоред тамошо мекунед ки ҳуй нашудай. дар ҳол мебурад ки фалон числа ҳуй мешавад, дар ҳол медоред ки фалон числа ҳуй нашудааст. вақте граниса ҳуй шавад, тамоми шабакаҳо, новости дар ҳама ҷо мебурад ки границаҳо ҳуй шуд. дӯстони азиз, хабар дорем, надорем, не хабар дорем, ӯ нестай охир ҳамин чизе ки ғози қонун нестай. ӯ шабакаҳо да ӯ гуглу чизо да ҳар чиз менависанд. онҳо мисол менависанд 11 ҳуй мешавад ё 10 ҳуй мешавад, 11 шуд мегиранд 29 менависанд. мардума ноумед намегардонанд. хи бигем ноумед яъне намегардонанд, яъне ки мардум то 11 интизор мешавад, 11 да намешавад, мега 15 да менависанд ша. бо то 15 интизор мешавад, 15 намешавад, бо мегиранд 30 да менависонанд ша. мардум ҳам хел ба умед астад. мо ҳам дуо мекунем ки зудтар ҳуй шавад. ва бисёри бародарое ки ба Русия рафтагӣ ҳастанд, тӯли чанд сол омадагӣ нестанд, онҳо ҳам мехоҳанд ки ба Тоҷикистон ба назди ҳамсар, падар ва модаршон барбигарданд. мо ҳам ҳамеша дуогӯ ҳастем ки худованд зудтар ҳамин сарҳадҳоро ҳуй бигардонаву ва мардуми моро аз ин мушкилиҳо раҳо бигардонад. сабр талх аст, аммо мевааш ширин аст. муҳоҷирои азиз, ман медонам ки шумо орзуи ба ватан омадан доред. мисол зану фарзандотон, падару модар дар ин ҷо. аммо чӣ кунем? тақдирмон ҳамин будааст. аммо сабр кунед. иншоаллоҳ сабр гуфтам ки талхай мевааш ширин аст. азоб аз машаққат аст, лекин ширинӣ дорад охираш. ростӣ ман намехостам дар ҳамин бора навор кунам, чунки ягон маълумоти аниқ нест ки кадом рӯз ҳуй мешавад ҳамин граниса. аз ҳамин сабаб ман то ҳол ягон навор накардам. вақте далели аниқ бидонам ки ҳаст ҳамин рӯз ҳуй мешавад, ман дар ҳамин бора навор кунам. вақте ки далел нест, ягон чизи факти аниқ нестай, чӣ гуна ман ҳар рӯз баҳри шумо видео кунам ки имрӯз сарҳад ҳуй мешавад, пагу ҳуй мешавад. ин ҳам мисол мавзӯи ман нест. аввалаш ки аз сабабе ки бародарон бисёр муроҷиат карданд, бисёр занг заданд, аз ҳамин сабаб ман ҳамин навора кардам. бо сабр бошед. иншоаллоҳ дар ҳар сафсадаҳо бовар накунед. кадом рӯзе ки ҳуй шуд, ба воситаи радио, телевизор дар ҳама ҷо мебурад ки сарҳадҳо бо тариқи Тоҷикистон мисол ҳуй шудагӣ ҳаст. баъдан метавонед хай биёед. ҳоли ягон далели аниқ нестай бародарон. 11 менависанд, бо баъд 11 мегиранд, 15 мекунанд, 20 мекунанд, 30 мекунанд, тараф тестай. ба ҳамин сабаб бародарои азиз, бо сабр бошед. иншоаллоҳ ки ҳамин ҳуй шуд, хабартон метиҳанд. ин мавзӯи ман нест, ки ман баҳри ҳамин бародароне ки хоҳиш мекунанд, агар ки нафаҳманд, боз як навор карда, агар ки ҳуй шуд, баҳратон мерасонам. иншоаллоҳ мунтазир бошед. худованд ҳамеша нигаҳбонатон бошад. худованд ба ҳамаи мо ва шумо сабрро арзонӣ насибу рӯзӣ бигардонад. дар амони Аллоҳ бошед то наворҳои оянда.